ассалому алайкум бинандаҳои азиз, барномаи тилоати ахборро манзури шумо менамоем. шаҳри Душанбе мизбони конферонси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо. конферонси мазкур аз 29 то 31 майи соли 2025 идома меёбад. гузориши Иброҳим Назруллозода. тағйирёбии иқлим яке аз таҳдидҳои ҷиддии башарият дар асри 21 мебошад. баландшавии ҳарорати ҳаво, норасоии оби ошомиданӣ, обшавии бо суръати пиряхҳо ва афзоиши офатҳои табиӣ аллакай ба ҳаёти миллионҳо одамон таъсири манфӣ расонида истодааст. тағйирёбии иқлим ки асосан ба фаъолияти инсон аз солҳои 1800 ба вуҷуд омадааст, ин захираҳои ҳаётан муҳим бо суръат аз байн мераванд. обшавии бо суръати ҳозира ва камшавии пиряхҳо ба иқлим, муҳити зист, нигоҳдории некӯаҳволӣ ва саломатии одамон ва рушди устувор аз ҷумла ба бахшҳои воқеии иқтисоди миллӣ аз қабили энергетика, саноат ва кишоварзӣ таъсири манфӣ мерасонад. то имрӯз аз 14 000 пиряхи Тоҷикистон ки сарчашмаи асосии оби ошомиданӣ дар минтақа мебошад, зиёда аз 1000-аш пурра об шуда, суръати обшавии онҳо рӯ ба афзоиш аст. аввалин мониторинги ҷаҳонии пиряхҳо ҳанӯз аз соли 1894 оғоз мегардад ва бо вуҷуди оне ки таҳқиқотҳо дар ин марҳила беш аз 100 сол аст идома доранд, вале ҳеҷ яке аз ин таҳқиқотҳои гузарондашуда аҳамият ва муҳимияти пиряхҳоро ба мисли ташаббуси ҷаҳонии ҷониби Тоҷикистон таҳти унвони соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо арзёбӣ накарданд ва бо ҳамин мақсад аст ки интиҳои моҳи майи соли ҷорӣ дар шаҳри Душанбе нахустин конферонси сатҳи баланд доир ба ҳифзи пиряхҳо баргузор мегардад ва ҳадаф аз баргузории чунин конферонс ин пеш аз ҳама тақвият бахшидани ҳамкориҳо ҷиҳати бартараф кардани мушкилоти тағйирёбии иқлим, коҳиш додани таъсироти манфии тағйирёбии иқлим ба захираҳои об ва бартараф кардани раванди обшавӣ бо суръати пиряхҳо ва дар маҷмӯъ тақвият бахшидани ҳамкориҳои байни кишварҳо алалхусус дар ҳифзи захираҳои обҳои фаромарзӣ арзёбӣ карда мешавад. Тоҷикистон дар мубориза бо тағйирёбии иқлим ва идоракунии устувори захираҳои табиӣ фаъолона иштирок мекунад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъалаҳои муҳимтарини вобаста ба ояндаи инсоният муносибати дурбинона ва ҷиддӣ дошта, аз минбарҳои баланди Созмони Милали Муттаҳид ва дигар ташкилоти байналмилалӣ диққати ҷомеаи ҷаҳониро доир ба масъалаҳои глобалӣ аз ҷумла тағйирёбии иқлим ҷалб менамояд. бо пешниҳоди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, Созмони Милали Муттаҳид соли 2003-ро соли байналмилалии оби тоза, солҳои 2005-2015-ро 10-солаи байналмилалии амалиёт об барои ҳаёт, соли 2013-ро соли байналмилалии ҳамкорӣ дар соҳаи об, солҳои 2018-2028-ро 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор ва соли 2025-ро соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо эълон кард. ҳамчунин тибқи қадномаи Маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид аз соли 2025 ба баъд ҳар сол 21 март ҳамчун рӯзи ҷаҳонии пиряхҳо таҷлил карда мешавад. ёдовар мешавем ки рӯзҳои 29-31 майи соли равон дар пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе конферонси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо баргузор мегардад. дар назар аст ки дар конферонси байналмилалӣ беш аз 1000 нафар аз ҷумла коршиносони байналмилалӣ, сиёсатмадорон, олимон ва намояндагони созмонҳои ҷамъиятӣ иштирок менамоянд. ҳадафи аслии конферонс муттаҳид намудани талошҳои ҷомеаи ҷаҳонӣ барои таҳияи стратегияҳои муассир оид ба ҳифзи пиряхҳо ва идоракунии устувори захираҳои обӣ мебошад. ҳадафи конферонс таъкид намудани нақши муҳими пиряхҳо дар нигоҳдории мувозинати экологӣ ва зарурати иқдоми фаврии ҷаҳонӣ барои боздоштани обшавӣ ва ақибнишинии пиряхҳо мебошад. дар конферонси байналмилалӣ ба навовариҳои илмӣ, амалиёти муштарак ва ҳамкории сиёсӣ дар мубориза бо оқибатҳои тағйирёбии иқлим таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда мешавад. Иброҳим Назлузода, мақсади мақсад, ахбор. вусъати созандагиҳо дар ноҳияи шумоли вилояти мухтории Кӯҳистони Бадахшон дар ноҳия бунёди 226 иншооти гуногун таъйинот ба нақша гирифта шуда, то имрӯз 148 иншоот мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтааст. гузориши Моҳираи Тоҳир.
ноҳияи шуғнони вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон ки аз калонтарин ноҳияҳои вилоят ба ҳисоб меравад дар даврони соҳибистиқлолии ҷумҳурии тоҷикистон аз лиҳози иқтисодиву иҷтимоӣ ба як минтақаи ободу зебо мубаддал гардидааст. бунёд гардидани шаҳраки ваҳдат ҳамчун маркази ноҳия ки имрӯзҳо макони ҷойҳои кории садҳо нафар сокинони сарбаланди ноҳия гардидааст гувоҳи гуфтаҳои болост. бояд зикри дошт ки дар асоси нуқтаҳои ироа гардида дар паёми солонаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба маҷлиси олии кишвар бобати иҷрои нақшаҳои кории ободониву бунёдкорӣ дар қаламрави ноҳияи шуғнон бунёди кӯдакистон ва беморхонаи минтақавӣ бо маром ҷараён доранд. дар нақшааст ки таъмиру азнавсозии муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии қаламрави ноҳия ба роҳ монда шавад. дар паёми солонаи пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба маҷлиси олии кишвар гуфта шуд ки дар доираи нақшаи зикри гардида дар 3 соли охир дар мамлакат беш аз 1500 иншооти соҳаи маориф яъне муассисаҳои томактабӣ ва таҳсилоти миёнаи умумӣ, 660 иншооти соҳаи тандурустӣ, 480 иншооти варзишӣ, 175 иншооти фарҳангу фароғат ва ҳазорҳо иншооти дигари истеҳсоливу иҷтимоӣ бунёд ва ба истифода дода шуданд. ноҳияи шуғнон низ аз чунин дастоварди самти бунёдкорӣ бархурдор буда давоми даврони соҳибистиқлолии кишвар бо ҷалби сармояи ватанӣ ва соҳибкорони маҳаллӣ як қатор иншооти аҳамияти муҳим дошта барои соҳаҳои маориф, тандурустӣ, фарҳанг, ҷавонон ва варзиш дар ноҳия мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуданд. дар баробари вусъати корҳои ободониву созандагӣ ба рушди дигар соҳаҳои хоҷагии ноҳия низ диққати махсус равона гардида дар ин замина ба баланд бардоштани сатҳу сифати некуаҳволии сокинон низ таваҷҷӯҳи махсус равона мегардад. баҳри амалисозии нуқтаҳои паёми солонаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба маҷлиси олии кишвар аҳли заҳмати ноҳияи шуғнон камари иммат баста итминон меравад ки бо анҷоми корҳои бунёдӣ дар партави ин ҳуҷҷати муҳими тақдирсоз хоҷагии ин минтақа ба таври комил рушд хоҳад намуд. моҳираи тоҳир, муборакшои рустам, ноҳияи шуғнон, ахбор. рушди соҳаи кишоварзӣ, истифода аз таҷрибаи пешқадам ва натиҷаҳои назарраси ин самт дар вилояти хатлон дар пайи амалӣ намудани нақшаву барномаҳои давлатӣ ва иҷрои тавсияи олимони соҳаи кишоварзӣ дар вилоят ба масъалаи истифодаи самараноки замин ва аз он гирифтани 2-3 ҳосил таваҷҷӯҳи хос равона шудааст. гузориши хабарнигорони мо. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти хатлон дар якҷоягӣ бо агентии содироти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бори сеюм аст ки бо нақлиётҳои боркаши гаронҳаҷм дастранҷи деҳқонони вилояти хатлонро ба хориҷи кишвар содирот намуда истоданд. ин навбат 15 мошини боркаш бо маҳсулотҳои гуногуни кишоварзӣ аз вилоят ба хориҷи кишвар раҳсипор шуда истодаанд. дар доираи татбиқи дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҷиҳати истифодаи самараноки замин ва рушди содироти маҳсулоти кишоварзӣ ҳаҷми содироти маҳсулоти тару тоза ба хориҷи кишвар бо суръат афзоиш меёбад. тибқи дурнамои имсол дар майдони 1400 гектар дар вилояти хатлон кишти пиёзи барвақте киш карда шудааст. айни замон дар ҳосили интизорӣ ният дорем ки аз ҳар як гектар замин аз 390 сентинер то 450 сентинер ҳосил ба даст биёрем. аллакай тӯли як моҳ мешавад ки деҳқонони кишоварзони вилояти хатлон тасмим гирифтанд кишти пиёзи барвақтиро ҷамъоварӣ намуда ба хориҷи кишвар ба бозорҳои дохилии ҷумҳурӣ содирот намоянд. танҳо дар марҳилаи сеюми содироти мавсимӣ беш аз 15 мошини боркаш бо зиёда аз 250 тонна маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷумла пиёзи барвақтӣ, карам, лаблабу ва зардолу ба бозорҳои хориҷи кишвар равона гардиданд. дар ин раванд намояндагони агентии содирот бо масъулини вилояти хатлон иштирок намуда баҳри таъмини сифати содирот ва расонидани саривақтии он тавсияҳои мушаххас доданд. агентии содироти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва барои расидан ба нишондиҳандаҳои барномаи давлатии рушди содироти ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 тадбирҳои заруриро роҳандозӣ намуда истодааст. бо ин мақсад барои ба роҳ мондани содироти маҳсулоти кишоварзӣ дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроии ҳукумати давлатӣ дар вилояти хатлон як қатор корҳо ба анҷом расонида шуд. аз ҷумла барои дарёфти шарикони хориҷӣ якчанд шартномаҳои кафолатноки содиротӣ баста шудааст. дар натиҷаи тадбирҳои андешидашуда дар моҳи майи соли 2025 аз ҷониби КВД Тож Агропром экспорти агентии содирот 2832 тонна маҳсулоти пиёзи барвақтӣ содирот карда шудааст. дар баробари ин ҳамчунин аз ҷониби КВД Тож Агропром экспорт 1571 тонна
دیگر نمود محصولات‌های کشاورزی و بیشتر از 17,000 تن محصولات‌های صنعتی به خارج کشور صادرات به راه مانده شده است. موافق معلومات агентии صادرات نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در سال جاری از شهر و نواحی جمهوری بیش از 4328 تن محصولات کشاورزی به خارج صادرات گردیده است که بیش از 3583 تن آن به ولایت ختلان راست می‌آید. کارخانه واحد دولتی تاج اگروپروم اکسپورت در همبستگی با دهقانان و خواجگی‌های ولایت در این دوره زیاده از 1571 تن میوه بروقتی را به خارج کشور انتقال داده است. با اطلاع سرریاست کشاورزی ولایت ختلان سال روان در مساحت 9400 گکتار پیاز بروقتی کش شده است. بارزگران ولایت نیت دارند که از هر گکتار تا 400 سنتنر حاصل به دست دارند. جمع‌آوری حاصل علاقه یک ماه باز ادامه داشته حجم صادرات روز از روز زیاد می شود. عین حال در هر یک شبانه روز از 15 تا 20 ماشین بارکش محصولات کشاورزی را از ولایت ختلان به خارج کشور انتقال می دهند. агентии صادرات نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در همبستگی با مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت ختلان نقشه دارند در ماه‌های نزدیک صادرات محصولات را به بازارهای نو گسترش دهند. با اقلیم مساعد طبیعی، ذخیره‌های فراوان و دستگیری به‌واسطه حکومت مملکت، امروزها ولایت ختلان به یکی از منطقه‌های اساسی صادرات کننده محصولات کشاورزی در مقیاس جمهوری تبدیل یافته است. محمد عبدالله‌زاده، دولت فیض‌الله، ولایت ختلان، اخبار. در شهر نویای ولایت زوغ میدان باغ و تاگزار 63224 گکتار را تشکیل می‌دهد که از آن 44534 گکتارش حاصل ده میباشند. گزارش محمود احمدزاده و دلشاد یوسفی. این هم میدان باغ زردالو در ناحیه اشت که دوام بیش از یک هفته این جانب جمع‌آوری حاصل پیشپز زردالو ادامه دارد. هر روز صدها نفر اعضا، سهامداران و باغپروران ناحیه با اهل عائله مشغول جمع‌آوری حاصل میباشند. در ناحیه اشت مساحت باغ زردالو 20000 گکتار را تشکیل می‌دهد. زردالو موافق به نوع و نمود درختان پیشپز، میانه‌پز و دیرپز بوده در حدود ناحیه نوع پیشپز 650 گکتار را تشکیل می‌دهد که جمع‌آوری حاصل وابسته به وضع آب و هوا دهه اول و دهه دوم ماه می آغاز می‌یابد. در ناحیه اشت با مساعدت مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه، اداره بهداشت زمین و آبیاری با تعمیر سریوقتی پایگاه‌های آبکشی، تازه کردن کانال‌های آبرسان، آب پالیزی نسبتاً بر وقت به خواجگی‌ها دسترس کرده شده، نشونمای زراعت کشاورزی، سرسبزی باغ‌ها تامین و این ثمره کار از برکت حاصل شهادت می‌دهد. بنابر گفته مسئولین ساحه کشاورزی ناحیه اشت، امسال در باغ‌های ناحیه حاصل فراوان است. در ناحیه زیاده از 20000 گکتار باغ‌ها موجود بوده، از آن 95% رو باغ‌های زردالو تشکیل می‌دهد. 12000 گکتار باغ‌های حاصل دهنده بوده. حاصلناکی زردالو نوهای پیشپزک ناحیه از 35 سانتی تا 65 سانتی رو تشکیل می‌دهد. هر روز زیاده از 180 تن صادرات شده ایستاده است. خریدار اگر زیادتر گردد از این هم زیادتر صادرات کردن ممکن است. در باغ‌های زردالوی حدود شهرک شیدان، جماعت دیهات آشابه، باغپروران، اعضای خواجگی‌ها و بانوان حاصل زردالو را جمع‌آوری طریق قوطی‌های مخصوص بندوبست می‌کنند. صاحبکاران در سر زمین حاصل زردالو را خریداری و با واسطه نقلیات یخداندار هر روز از 10 تا 15 نقلیات کلان بارکشان از ناحیه اشت زردالو صادرات می‌کنند. نمایندگان شرکت‌ها و رانندگان نقلیات بارکشان تاکید می‌نمایند که رابطه‌های تجارتی جمهوری تاجیکستان با کشورهای خارجی جهت انتقال مال و محصولات در سطح خود به راه مانده شده، محصولات سری وقت به خارج مملکت دسترس می‌شود. در خارج طلبات به میوه‌های تاجیکستان زیاد است. در اینجا باغپروران زردالو را جمع‌آوری کرده در قوطی‌های مخصوص بندوبست می‌نمایند. صفت محصولات خوب بوده، حرکت داریم که حجم صادرات زردالو زیاد شود. ما خرسند از آنیم که بین کشورها همکاری‌های تجارتی تقویت می‌یابد. در سمت صادرات مشکلات موجود نیست و فراهم آوردن شرایط صاحبکاران را جهت افزایش انتقال زردالو به خارج مملکت هوسمند نموده است. در ناحیه اشت از حساب نوع پیشپز زردالو هر سال از 3 تا 4000 تن حاصل جمع‌آوری و صادرات کرده می‌شود. همزمان یک قسم حاصل در کارخانه‌های قبول و کارکرد محصولات کشاورزی، شربت، افشوره، استحصال و پیشنهاد اهالی می‌گردد. و محصولات کشاورزی از جمله زردالو، گیلاس باغ‌های جمهوری تاجیکستان در خارج کشور طلبات زیاد است
ва аз моҳи май то мавсими нави ҳосил меваҳо дар шакли тар ва хушк бо бандубасти махсус содирот карда мешавад. то имрӯз дар ноҳияи Ашт дар ҳаҷми наздик 800 тонна зардолу ҷамъоварию содирот карда шуда, боз дар боғҳо ҳосил фаровон аст ва ин раванд ҷамъоварию содироти маҳсулот идома меёбад. иқлими ноҳияи Шамсиддин Шоҳин барои бунёди боғҳои интенсив ва истеҳсоли меваҳои босифати воридот ивазкунандаю ба содирот нигаронида шуда хеле мувофиқ аст. Гулчеҳраи Саттор гузориш медиҳад. бо мақсади таъмини аҳолӣ бо меваҳои хушсифати истеҳсоли ватанӣ, боғдорони ҷумҳурӣ майдони умумии боғҳои мевадиҳандаро ба зиёда аз 204 000 гектар расониданд, ки аз ин шумора 1000 гектараш боғҳои интенсивиянд. бартарии ин боғҳо аз боғҳои анъанавӣ дар он аст, ки дар соли 4-ум ва 5-ум бо риояи дурусти агротехникаи парвариш боғдорон метавонанд 40-50 тонна ҳосили босифати мева истеҳсол намоянд. дар натиҷаи нигоҳубину коркарди дуруст, хоҷагидорон метавонанд аз 1 гектар боғи интенсивӣ то 35 тонна ҳосили себ ба даст дораранду талабгорони меваҳои шаҳдбори Кӯҳистон аз сари замин омада 1 килограммашро 7 сомонӣ ва 1 тоннаашро 7000 сомонӣ харидорӣ намоянд. иқлими баландкӯҳи ноҳияи Шамсиддин Шоҳин барои боғҳои интенсивии себ хеле мувофиқ асту хоҷагидорон бо истифода аз усули муосири парвариш аз ин боғҳо фоидаи соф мегиранд. боғҳои интенсивӣ ҳар сол ба пуррагӣ ҳосил медиҳад. ба ғайр аз оне ки ҳосил медиҳад, мо дар вақти гулҳояшро кам мекунем, дар вақти ғурра бошад ғурраша кам мекунем ва ба дараҷаи бисёр мегирад, ки хулоса ки то ахири мевара чиндан бо ҳамин мева сару кор мекунем, ки ҳосили хуб ба даст оварем. майдони умумии боғҳои ҳосилдиҳанда дар ин ноҳия дар маҷмӯъ зиёда аз 2000 гектарро дар бар мегирад, ки аз ин 14 гектараш боғҳои интенсивӣ аст. бо усули қатрагӣ об мондани дарахтони интенсивӣ бисёр фоидаи хуб дорад, чунки об беҳуда сарф намешавад ва дуюм ин ки ҳамаи обе ки дар бехи дарахт мерасад, решаи дарахт онро ба пуррагӣ ҷавида мегирад. қабати болоии замин ки ҳосилхезии замин аст, шусташавӣ намешавад. ҳосилхезиро нигоҳ медоранд. ба қавли хоҷагидорон, ин усули парваришу нигоҳубини боғ бартариҳои хеле зиёд дорад, зеро бо камобӣ мутобиқ асту бо ин усули обмонӣ ҳар қатраи оби заруриро решаи дарахт ҷавида мегираду то дергоҳ намнокии атрофи ниҳол таъмин мешавад. сокини ҷамоати деҳоти Терай Назармади Ниёзмат дар 8 сотих қитъаи замини назди ҳавлигиаш бо роҳи обмонии қатрагӣ боғи интенсивии себ бунёд намуда буд, ки дар соли 4-ум аз ин масоҳат аллакай 5 тонна ва имсол метавонад самараи хубтар ба даст орад. сокини ҷамоати деҳоти Доғистон Гуландом Самадова низ дар қитъаи замини назди ҳавлигиаш аз ҳисоби себҳои нави голландӣ боғи интенсивӣ бунёд намудаву аз ҳавлии худаш ҳосили босифату фаровони себ ба даст оварда аз фурӯшаш иқтисодиёти хонаводагиашро мустаҳкам месозад. афзалияти зиёди боғҳои муосир хоҷагидоронро ҳавасманд месозад, ки ояндаҳои наздик бо истифода аз маслиҳати мутахассисону олимони соҳа ба ин шакли боғдорӣ, ки маҳсулнокии баланд дорад, гузаранд. мувофиқи таҳлили коршиносон, танҳо аз ҳисоби боғҳои анъанавӣ ба ҳисоби миёна агар 5 тонна ҳосил ба даст ояд, истеҳсоли меваҳои шаҳдбори ватанӣ ба 1 миллион тонна мерасад, ки ҳам сабади истеъмолӣ таъмин мегардаду ҳам аз ҳисоби содироташ манфиати хуби иқтисодӣ ба даст омада Тоҷикистон дар миқёси ҷаҳон ҳамчун тавлидкунандаи меваҳои лазизу офтобӣ муаррифӣ мегардад, зеро имрӯз мувофиқи ҳисоби оморӣ майдони ин гуна боғҳо ба зиёда аз 200 000 мерасаду захираҳо дар ин самт хеле зиёданд. бинандаҳои азиз, ин буд барномаи ахбор. хайр саломат бошед.